Салом алейкум мардум тикток ба пеш лайкура бизанен. Ай мардум тикток бени меядурум ки хабардаро дастгирӣ мекунед лайкура мезанем бардоро. Раҳмат бардороматунда 60 айфон овардам 30 тайгаш мундаги бардоро 30 ташатон ки 30 тайгаш мундаги айфон ай 1.5 то 10-15 зора бардоро дорум. Магазини мо бардоро шаҳри Қурғунтепада кӯчаи баҳорай магазин якай сапонай бозори Фаровонам точка дорум унҷа шогирдум ай дукони 121 бозори Фаровон шаҳри Қурғунтепа бардоро ай шаҳри Душанбе мезанам бозори Фаровони Душанбе ман не бародару бозори Фаровони шаҳри Қурғунтепада дукони 121 унҷа шогирдум ай бардоро шумо пеш хидмат алиш болош сум қарза пеш хидмат бардоро дукони 121 да шогирдум ай падон бардоро ай шаҳри Душанбе ай шаҳри Ваҳдат ай шаҳри клуб занг мезанен алиши да бардоро ай пеш гам мезанам ба телефон вообще гам намезанам бихарем 25 шаҳр на вилоят хатон айшоти мо бардоро доставка бе пулай панои худо бошем будуни канала подписаться кунед дар YouTube канал дорум дар YouTube телефон тиҷе ба ҳарфои тоҷикӣ бизанем бардоро дар YouTube телефон тиҷе ба ҳарфои тоҷикӣ дар панои худо бошед.